салом ба ҳама. боз як бозии дигар барои пул кор кунед дар телефон. силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. вақте шумо бозиро установка мекунед, мекушоед бозиро, шуморо ҳам хел менюро нишон метавад. дар инҷа мо метавонем ба воситаи электрони почта ва Google аккаунтмон регистратсия кунем. ман Sign up with Google зер мекунам, ба воситаи Google аккаунт регистратсия мекунам. дар инҷа аккаунт фирма зер мекунем ва тамом мо регистратсия карда метавонем дар ин бозӣ танга кор кунем ва тангаро ба пули ҳаққӣ алиш кунем. бозии моро нишон дестае ки чӣ хел бозӣ кардан дар кора ва кадом картара даги ҷо мондан дар кора. агар шумо ягон хатогӣ кардед, аз тарафи дасти чап поёнда стрелкаро зер мекунед, хатогиитон як қадам ба ақиб меояд ва айсар метавонед бозӣ кунед, дуруст интихоб кунед картаҳоро. значоки лампочкаро интихоб мекунем ва дар инҷа моро бозиро нишон медиҳад ки чӣ хел бозӣ кардан дар кора, кадом картара даги ҷо мондан дар кора. агар шумо ягон картаро нафаҳмед чӣ хел мондан дар кора, даги ҷо чӣ хел бозӣ кардан дар кора, ҳамин значоки лампочкаро интихоб мекунед ва бозиро шуморо нишон медиҳад. плюс ё ки ньюро зер кунем, дар инҷа мо метавонем бозиро айсар кунем. ньюро зер кардем, бозӣ айсар мешавад. юи гейма зер кардем, ай бозӣ мебироем. вақте шумо бозӣ кардесед, шумо даам хел меню мебирояд ва инҷа yes cancel, яъне ки дар ҷо менависагие ки шумо мехоҳед ки бозӣ ба таври автоматӣ бозӣ кунад ва бозӣ худаш тамом шавад. агар yes-а зер кунед, бозӣ худаш ба таври автоматӣ бозӣ мекунад ва бозӣ тамом мешавад. cancel-а ки зер кардед, бозӣ ҳам хел хитон рӯшной бозӣ мекунед ва yes-ама зер мекунад, бозӣ худаш ба таври автоматӣ бозӣ мекунад. ва ина бозӣ ба таври автоматӣ худаш бозӣ кардеса, ҳозирам хел бозӣ тамом мешавад ва ина бозӣ тамом шуд. ҳозир мо дар реклама нишон метавад. ина мо дар реклама нишон дод, рекламаро тамошо мекунем, реклама пропускат мекунем, маҳкам мекунем рекламаро. мо 12 танга кор кардем ва инҷа бо бонус ҳам дорад. барои бонус мо нагирифтам, ҳамин стрелкаро рости бонус меёрем ва бо дополнительни бонус кор мекунем. баланси ма 12 буд, 52 шуд. бо дополнительни бонус кор кардаем. барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти рост баланса интихоб мекунем, конверт нава зер мекунем, як бор дига конверта зер мекунем, тангоҳомон дар баланс ба USDT мегузарад. визро ва зер мекунем, аз тарафи дасти чап баланси моро нишон доиста, аз тарафи дасти рост бошад нишон дегия ки минималкаш чанд қадар. минималкаш $10. $10 ки кор карда метавонед пулотона бигиред. поёнаш да бошад электрони почтатонро менависед, визро ва зер мекунед. пулотона метавонед дар USDT, Ethereum, биткоин ва Yota бигиред. аз тарафи дасти рост болуда духатара интихоб мекунем, дар инҷа бошад реферал кода зер мекунем, копира зер мекунем, ҳамин кодмон копироват мешавад, ҳамин кода дӯстомон дароӣ мекунем ва ҳар касе ки ҳамин кода навиштак дар ҳамин поён дополнительни ҳам ва ё пул танга мегузарад дар балансшон, ҳам шумо да ва клайма зер мекунем, тангаҳо дар баланси шумо мегузарад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.